Extentation легендаи ҷавон аз Флорида ки дар муддати кӯтоҳ хеле ҳам ба суръати баланд ба зинаҳои маъшурӣ мебарояд. Соли 2016 метавонад ки танҳо ба 3 трек дили миллионҳо мухлисҳоро ба даст биёрад. Ура мухлисош дар даруни саҳна ёд меоранд на танҳо ҳамчун репери истеъдоддор, а балки берун аз саҳна ҳамчун одаме ки характери хоси худша дошт. Extentation дар соҳаи худаш метавонем бигӯем ки гений буд. Бале ӯ ҳам бехатогӣ набуд, лекин ҳаракат мекард ки дар хатогиёш кор карда рӯз аз рӯз хубтару беҳтар шидан бигирад ва аз ҳамада муҳимаш ки мухлисои худша дӯст медошт. Лекин сабаби маъшур шиданша мо наметавонем бигӯем ки танҳо ба хотири истеъдоди реперию сурудхониш ба даст овардагиай. Яъне ки бештари сабаби маъшур шидани ӯ ин хайпи ҳаёти берун аз саҳнаи ӯ буд. Яъне ки характери чхеле ки дар аввал гуфтем хоси худша дошт. Кӯчаги гадагап занем каме ҳам хулиганчо буд. Ин тарзи рафтори ӯ сабаб мешид ки бештар дар рӯйхати ҳаётии ӯ хати криминалӣ ворид кунад. Якумин маъшурии ҷиддии худша ӯ ба даст меорад баъди баромадани сингли Look at Me. А дар бораи музикаи ӯ боша роли калон мебозад характери эксперименталии ӯ. Аз ҳамада сабаби ҷиддие ки ӯ аз дигар реперҳо чандин қадам пеш меравад, ин маҳз ҳамин эксперименталии характери музикаи ӯай. Яъне ки ӯ ҳама вақт тағйир меёбад, чизе ворид мекунад, чизе иваз мекунад ва ҳамин тариқ сурудҳои ӯ аз дигарҳо фарқи калон доранд ва дар байни дигарҳо и хуб метовад. чхеле ки айни замон мебинен аз реперҳои рӯсзабон Моргенштерн пешай ҳамаш рафтесай. Барои чӣ хотир? Барои он хотире ки репи тамоман дигар хел характер дорад. Ура дӯст доштан ва ба ӯ мухлисӣ кардан ё ин ки накардан ин кори алоҳидаи ҳар як шахсияти худшай. Лекин мо инҷаша ҳатман бояд қайд кунем ки ӯ дар култураи замонавӣ хеле ҳам таъсири сахт расондагиай. 18 июни соли 2018 нисбати музикант суиқасд карда мешавад дар шаҳри Майами. ӯ аз мотосалон ба хона бармегашт ки ду шахси номаълум ба тарафи ӯ медаванд. Як каси ӯ ба тарафи музикант ду тирхолӣ карда сумкаи Луи Витона гирифта аз ҷои ҳодиса ғайб мезанад. Ман медонам ки бисёри бардорҳо хоҳиш кардагӣ буданд муддати хеле ҳам дароз ва албатта ки интизоран выпуск дар бораи Extentation. Имрӯз гап мезанем дар бораи ҳаёти пешинаи музикант ки ӯ чӣ гуна зиндагӣ мекард, пурра маълумот дар бораи марги ӯ чӣ гуна ӯро киштан, ки кишт ва модаре ки аз ҳамада рафтори пастарина кардагиай нисбати фарзанд дар зинда будани ӯ ва ҳатто баъди маргаш то айни замон. Ва як чанд фактҳои хеле ҳам ҷолибе ки ман бовар дорам ки бисёри шумо албатта ки намедонен. Дар видео лайк мемонем, фаромӯш намекунем лайк монданам ва бародаро чун ҳар вақта пеш аз видеоро давом додан ссилкае ки дар комментарияи видео закрепид кардагиай и чӣ гуна ссилкае. Агар ки ту мухлиси ҷанговару бозингаро бошӣ ё ин ки ягон дастаи футбол, баскетбол, кимчи бозие ки набоша, ту метавонӣ ки дар бозингари дӯстдоштаи худ ё ки дар ҷанговари дӯстдоштаи худат пул кор кунӣ. ин корро чӣ гуна карда метавонӣ? Ба ссилкаи дар комментария закрепида бигзар регистратсия ки дар сайт бин ки ба наздикӣ ки бозӣ дора, ки ҷанг дора, дар бозингари дӯстдоштаи худ метавонӣ ки пул кор кунӣ ва фаромӯш накунӣ ки дар вақти якум регистратсия кардан ва промокоди канал метавонӣ бонус ба даст биёрӣ. Ссилка барои регистратсия кардан ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепид шудагиай. Рафтем. ба корҳое ки шумо мекунед аҳамият битен барои оне ки ҳаёти шумо дар дасти шумо аст. чизе ки ба шумо лозим аст дар назди шумо қарор дорад. ҳатто агар ки ту қашоқу нодор бошӣ, ин маънои он надорад ки ҳамин хел бояд боша. шахсоне ки тарзи ҳаётшон аз дигарҳо душвор аст, аз дигарҳо бештар меҳнат мекунанд, дар охир муваффақ мешаванд. ман ваъда метам шумо тамоми ҳаёт фақир зиндагӣ намекунед, ҳамаш мегзарад. дар охир ҳар як шахс ҳамон чизеро ба даст меорад ки сазоворай. Extentation ба дунё омадагиай дар шаҳри Лодрихелли, Флорида. 23 январи соли 1998. Экс намояндаи волнаи нави репери буд. Дебютни албоми ӯ 25 августи соли 2017 мебарояд ва ҷои дуюма дар чарти Billboard ишғол мекунад. Албоми дуюми ӯ 16 марти соли 2018 баромада ба гӯши 1 миллиард шунаванда мерасад. аз сингли Sweatish дар ҷои ҳафтум мехезад. дар вақти зиндагиш Ҷасси Амфро калимаи психопат дошт. дар паси панҷара ва дар ҳабси хонагӣ шиштагиай. дӯстдухтари пешинаш ӯро ба садистӣ гунаҳгор мекунад. аз сервисҳои стримингӣ боша сурудҳои ӯро аз сайтшон удалид мекарданд. бисёр блогу сайтҳои дигар боша
рад мекарданд то ки рецензия бинависанд дар албомҳои ӯ. Ягона дастгирии ӯ армияи фанатош буд ки дар ҳама ҳолатҳои пастиву баландӣ канори ӯ буданд ва ӯра дастгирӣ мекарданд. Метавонем бигӯем ки музикаи ӯ барои худаш як даво аз психопатӣ буд. Ҳар як одаме ки то айни замон ӯра гӯш мекунад бо он нигоҳ накарда ки ӯра яъне ки як одами паст меҳисоба, бо истеъдоди ӯра дар репериш тасдиқ мекунанд. тарзи сурудхонӣ ва овозу музикаи ӯ хеле ҳам таъсири сахт расондагиай дар табиати хип-хоп. дар 3 соли охир хеле ҳам қинае ки дар давоми 10 соли охир ба ёд биёрем ягон реп сарояндаеро ки чунин таъсир расондагиай дар ин қадар жанрҳои калони сарояндагӣ. гӯш кардани сурудҳои XXXTentacion одама ба зиқӣ мебара, лекин дар ҳамин замон ҳамчун ёрдам мерасона ба ҳамун шахсое ки дар чунин ҳолат қарор доранд. ба ғайр аз ин ӯ ба мухлисош тавассути суруд кӯмак мекард то ки рӯҳафтода нашаванд. гӯш кунед, ҳаёт хеле ҳам душвора, лекин ҳеҷ чиз беқурбонӣ намешавад. ягон чиз бедард намешавад. муҳим он нестае ки ҳаёт ба шумо чиро пеш меорад. ҳеҷ вақт таслим нашен. мешнавен? дар ҳаёти оддӣ ӯ худша хеле ҳам хуб нигоҳ мекард. намуди зоҳириш боша чашмош сиёҳии хеле ҳам калон доштанд ва мӯйҳош боша ба тарзи коклои франсузӣ бофтагӣ буд. баданаш боша пур аз татуировкаай. аз ҳама татуировкае ки хубтар метова и сари фил дар гарданшай. дар рӯш рақами 17 Клеопатра ва номи модар дар қафаси сина. дар ҳаёт хеле хушбахт ба назар мерасад. ба зудӣ метона ки табассум куна, ханда куна, шӯхӣ куна, каме ҳам боша балангирай. рақамҳо дурӯғ намегӯянд. сурудҳои ин сароянда машҳур мешаванд баъди хабарҳо дар бораи ҷиноятҳои ӯ. сурудҳои ӯ характерҳои гуногун доштанд. метонистанд ки одама дар як вақт зиқ кунанд, хирсанд кунанд, ғамнок кунанд ва ҳатто характери худнобуд кардан ва худкушиам доштанд. ман мехостам ки мусиқиро барои кунд кардани дард истифода барам. мега ӯ дар як интервюш. ина дард ва фикри ма худ нишон додам ва кушодам ва умедворам ки сурудҳои ма ба ягон кас имконият метаҳад ки дардҳои ӯро кунд кунад. ҳамин тариқ ӯ муошират мекунад бо мухлисош дар вақти дуюм ва охирон албомаш. музикант ба тарафи росту чап интервю намедод дар рӯзноманигорҳо, а ба ҷои и вақтча сарф мекард дар муошират бо мухлисош ба тариқи социални сетҳо. агар ки мара марг дар пеш интизор боша, ҳадди ақал ман медонам ки ба 5 миллион ҷавон писаро сурудҳои ма тавонистанд ки кӯмак кунанд. ба ғайр аз худи шумо ягон кас ба шумо кӯмак карда наметавонад. шумо бояд дар ақлтон ҷо кунед ҳамун чизеро ки мехоҳед ба ӯ бирасед. агар ки шумо ба ягон чӣ бовар дошта бошед, дар ҳамун муваффақ мешавед. ин маънои ӯро надорад ки ҳар як кас бояд репер шавад. ин маънои ӯро надорад ки ҳар як кас бояд рассом шавад ё ин ки артист. ин тамоман дигар маъно дорад. истеъдоди шумо дар худи шумо. ин метавонад ки дар ақли шумо боша, ин метавонад ки дар шуури шумо боша. ва гап дар сари ие ки чӣ хел шумо ира пешниҳод мекунед ва истифода мебаред. хонае ки шумо дидестен дар кӯчаи на он қадар бойҳо қарор дорад, лекин худи хона арзиши хеле ҳам гарон дорад. ва соҳиби ин хона як ҷавони 20 солаи хароба бо дарахт дар пешонишай. қадди ӯ тақрибан 167 сантиметр. ӯ ин хонаро бо арзиши $1.5 миллион моҳи ноябри соли 2018 мехарад. баъдан ба хона кӯчида ашёҳои хонаро чӣ хеле ки ба худаш мувофиқай ҳамун хел мегузорад. яъне ки на он қадар бадвоима, лекин дар ошёнаи якум боша қиматтарин оборудованияи звукозапис қарор дорад. 6 моҳи пеш аз маргаш X хеле ҳам кам аз хона мебаромад. барои он хотире ки дар албомиш кор мекард ки 16 марти соли 2018 мебарояд ва дарҳол дар стракаи якуми Billboard 200 қарор мегирад. баъди марги ӯ дар сервисҳои стримингӣ хеле ҳам шумораи шунавандагони ӯ ба суръат афзоиш меёбанд ки дарҳол $4 миллион даромад меорад. пеш аз ин ӯ контракт имзо кардагӣ буд ба арзиши $10 миллион. нигоҳ кунем ба ин чиз. не, ман нишон наметавонам хонама, барое ки ҳамсояҳои хеле ҳам девона дорам. бале, шумо ба ҳама он чизҳое ки мехоҳем бирасен, албатта ки метавонед расида. ба ҳама чиз ҳамчун мушкилӣ нигоҳ накунед, а ба худтон нигоҳ кунед ва ҳамун чизеро бинед ки дар худтон метавонед тағйир битен. тағйироти тасаввуроти шумо метавонад ки ҷаҳони дар атрофи шумо будара тағйир бита. барои он хотире ки ҳаст чизҳои хеле ҳам хурде ки
мо қадр намекунем. Чӣ хеле ки гуфтем X-Tentacion 23 январи соли 1998 дар шаҳраки Плантейшни Флоридаи Амрико ба дунё омадагиай. Хурдсолии репери оянда дар шаҳри Пампана Мич гузаштагиай. Тарзи ҳаёти ӯ дар хурдсолӣ аз ҳадҳо дигар кӯдакҳои ҳамсоя ягон фарқият надошт. Ӯ тамоми вақти дар ҳаёташ будара дар худаш сарф мекард ва бисёриёша дар кӯча мегзаронд. Волидайни репер дар тарбияи ӯ диққати ҷиддӣ намедоданд. аз ҳамин хотир ӯ ҳаёташ бе ягон маҳдудият гузаштагиай. Падари репер боша бисёри вақти ҳаёти худша паси панҷара гузарондагиай, а модараш боша ба азоб зиндагиша метавонист ки пеш бара. аз ҳамин хотир хурдсолии ӯ дар шаҳри Лидерхилли, Флорида мегзарад. муомилаи на он қадар ором, лекин наздики ӯ бо модараш сабаби тарзи ҳаёти ӯ дар кӯдакиш мешавад. ӯ вақти бисёр бо модараш зиндагӣ намекард. модараш 17 ё ин ки 18 сола буд вақте ки репер ба дунё меояд. тарбияти фарзанд барои модари ӯ яке аз корҳои охирондараҷа ба ҳисоб мерафт. X мактаби миёнара дар вақти наврасиш хатм мекунад, яъне ки аниқтараш бо ӯ хеле ҳам зуд хайрихуш мекунад. муаллимон наметавонанд ки бо конфликти кӯдак сару кор бигиранд ва ӯра дарс битанд. ба сабаби муноқишаву ҷангҳои бисёр аз тарафи репер ӯра дар натиҷа аз мактаб хориҷ мекунанд. лекин ба ғайр аз мактаб рафтори на он қадар хуб ӯра интизор буд дар хонаи худшон. вақте ки модараш ӯра идора карда наметавонад, аз хона пеш мекунад. ягон одами қудратдор ё ин ки дасти мардӣ дар хона набуд бо модари ӯ. падари ӯ аз маҳбас ба муддати хеле ҳам кам мебаромад ва ба муддати хеле ҳам дароз бармегашт ба паси панҷара. X-Tentacion баъзе вақт дар кӯча ва баъзе вақт бо бибиш зиндагӣ мекард. бо роҳҳои ҷиноӣ маблағ ба даст меовард барои зиндагиша пеш бурдан. ғоратгарӣ, фурӯхтани маводи мухаддир ва ҳатто яроқ нигоҳ медошт. ӯ аллакай дар вақти наврасиш бо ҷаҳони ҷиноӣ шинос буд. ғоратгарӣ, фурӯхтани чизҳои ғорат кардашуда, фурӯхтани маводи мухаддир, истифодаи маводи мухаддир, нигоҳдории яроқ ва фурӯхтани яроқ, ҷангҳои кӯчагӣ ва ғоратгарӣ. аз ҳамин сабаб ин ҷолиб нестае ки дар синни 16 солагиш ӯ дар колония барои ноболиғон ҳабс мешавад. лекин ин кор ӯра зиқ ва рӯҳафтода намекунад. барои чӣ хотир ки ӯ бейнам ҷо барои зиндагӣ кардан ва маблағи барои ягон чиз хӯрдан надошт. ва ӯ дар ҳамон ҷа шурӯъ мекунад ба хондани репу хип-хоп. ва дар соли 2014 аллакай ӯ 2 мини албом тайёр мекунад ва аз ҳамон вақт истифода кардани никнейми X-Tentacion оғоз мешавад. 3x дардим ишқи ӯро бо видеоҳои фаҳш нишон медод ва қисми дими никнейми ӯ аз тарҷумаи испониёӣ васфаса мешавад. якумин суруди ӯ аз колония мебарояд ва ном дошт Vice City. тамоми сурудҳое ки дар уҷа ӯ запис мекард ба встроени микрофони ноутбук запис карда шудагӣ буданд, яъне ки худтон мефаҳмед ки чӣ гуна качество дошт. бисёри сурудҳои увақтаи ӯ аз SoundCloud тоза карда мешаванд. мумкин аст ки ба хотири сифати пастшон. аз ҳамин ҷо пас оғоз мешавад диққати ҷиддӣ додан ба сарояндагӣ. ба ҳар як кас имконият мешавад ки худшанишон бута. вақте ки ту мехоҳӣ ки худта ба тамоми ҷаҳон муаррифӣ кунӣ, ту бояд ира хеле ҳам сахт сидқан бихоҳӣ. хоҳиши хеле ҳам сахт, тоқатоварӣ, меҳнатдӯстдорӣ ва орзу. агар ки ту ягон чизро хеле ҳам сахт бихоҳӣ ва ҳаракат кунӣ ки орзуи худта дар ҳаёт амалӣ бигардонӣ. бале, майра дар худам ҳис кардагиам ва ман якумин бор дар ин бора гап мезанам. ман тамоман худма ба орзуҳои худам бахшидам. агар ки шумо ягон чиза сидқан бихоҳед, ин кор албатта амалӣ мегардад. соли 2017 Tentacion 2 қисми Members Only-ра мебарорад. ин релизи буд ки дар якҷоягӣ бо репер Sky Mask хондагӣ буданд. бо репере ки ӯ дар паси панҷара шинос шудагӣ буд. репери ҷавони боистеъдода мебинад группаи Suicide Boys. X боша даъвати группара қабул мекунад ҳамчун меҳмони махсус дар консертҳои гастролни тур. охири 2015 ӯ баромад мекунад бо репи Look at Me ки ҷои 34-ма дар рӯйхати Billboard Hot 100 ишғол мекунад ки ин суруд то ҳоло ҳам машҳур дар композитсияи музикант. баъдан ҳар сурудҳои гуногун мешавад ки ин сабаби боварӣ ҳосил кардан дар худи репер мешавад, яъне ки ӯ мефаҳмад ки дар ҳар гуна жанр метавонад баромад кунад ва чизҳои хеле ҳам хуб нишон бутад. соли 2016 ӯ 2 маротиба паси панҷара мешинад. тобистони соли 2016 X-Tentacion паси панҷара мешинад бо гуноҳи ҳуҷуми яроқӣ. баъди 4 моҳ ба саҳна бармегардад, лекин тирамоҳи ҳамун сол
бо паси панҷара мерава ба гуноҳи таҷовуз нисбати зани ҳомила. мо якҷоя мешавем пеш аз оне ки ман маъшур мешам. як вақт менависа XXXTentacion дӯст духтарашда ва ӯ дар гапи худаш рост мебарояд. аз байни 2 сол гузашта вақте ки ӯ аллакай бо арӯсуш муддати 5 моҳ вомехӯрданд, ела ӯра бо латукуби бераҳмона гунаҳгор мекунад. баъди чӣ ӯ дар ҳабси хонагӣ ҷойгир мешавад. армияи чандҳазораи ӯ барои зуд озод шиданаш ҳама кора мекарданд. мумкин шумо фикр кунед ки паси панҷара рафтан дар карьераи музикант хеле ҳам доғи сиёҳ мемонад, лекин дар ҳолати X не. XXXTentacion вақте ки паси панҷара мешина он қадар маъшҳур набуд. баъди 4 моҳ аз паси панҷара ҳамчун ситораи машҳур озод мешавад. ҳама ин кор ба хотири чӣ мешавад? вақте ки ӯ паси панҷара мешишт, дар социалин сетҳо дар бораи ӯ гап мезаданд, ки дар натиҷа дар чашми одамо ӯ ҳамчун як герой ва музиканти пуристеъдод машҳур мешавад. 29 апрели соли 2016 баъди дарду ғами хеле ҳам сахт, X як мини албома пешниҳод мекунад. дар ин албоми кӯтоҳ ӯ тамоми чизҳое ки эҳсос мекард, тамоми чизе ки дар дуруни ӯ мегузашт ошкор мекунад ва сурудои ӯ хеле ҳам эҳсосӣ мешаванд ва мумкин аст ки сабаби машҳурии албоми ӯ дар он бошад ки ин албомҳо дар паси панҷара навишта шудагӣ буданд. баҳори соли 2017 музиканта Падзалог озод мекунанд баъди 6 моҳи паси панҷара. баъди аз панҷара баромадан ӯ худша дар қуллаҳои баланди маъшҳурӣ ҳис мекунад. дар турма қарор гирифтани ӯ сабаб шуд ки ӯ хеле ҳам маъшҳур шавад. мумкин аст худи X ҳам дарк мекард ки дар озодӣ муддати хеле ҳам дароз истода наметавонад. аз ҳамин хотир минбаъдан сурудҳои ӯ зуд пайдара мебаромаданд ва то тобистони соли 2017 се релиз мебарояд ва то ҳол эксперимент карданша давом метаҳад ва албатта ки ира пинҳонам намекунад. 25 августи соли 2017 XXXTentacion як солине ки калони студийниро мебарора бо номи 17 ки мухлисо хеле ҳам гарм қабул мекунанд ва дар рӯйхати Billboard Top 200 ҷойи дуюма ишғол мекунанд. афанато бошанд аз байни композитсияи Jocelyn Flores интихоб мекунанд ки таърихи хеле ҳам ғамнок дорад. албом аз ҷиҳати молиявӣ хеле ҳам муваффақ мешавад, ба он нигоҳ накарда ки бисёр блогу сайтҳо ӯра маҳкам мекарданд. ӯ меҳисобиданд ки чунин сароянда бо чунин феъли рафтор набояд машҳур шавад. XXXTentacion албома маҳкам мекунад бо клип дар байди ки ба ӯ маъшҳурӣ овард. Look at me. баъди анҷом додани ин корро XXXTentacion ба гузашта нуқта мемонад ва тамоман намуди зоҳириша тағйир метиҳад. кокулои ҳаррангаша бо якранга иваз мекунад. яъне ки ӯ ҳамин тариқ нишон медод ки бо ҳаёти пешина хотима мебахшем ва дар назди шумо аст XXXTentacioni нав. лекин хеле ҳам қинай бовар кардан ба оне ки чунин одам бо чунин характер, бо чунин рафтори хулиганиш метавонад ки дигар хел зиндагӣ кунад. дар рождествои соли 2017 ӯ мухлисоша хурсанд мекунад бо мини албоми нав. айни замон ма 20 солаем, худи ҳозир 19 сола будам. ҳар рӯз ма бузург мешам, ҳар рӯз ма нисбати худам кор мекунам ва ман ҳисоб мекунам ки аз ҳама чизи муҳимае. репер тамоми ин вақт кор мекард ва дар мобайни моҳи март ӯ дуюм албомша мебарорад ки иборат аз 18 трек буд бо жанрҳои гуногун, аз эмарук то поп музикаи испаниёӣ. Fixed ҳафтум ҷора ишғол мекунад дар топ чарти Billboard Hot 100 ва композитсияи Moonlight боша дар дили садҳо ҳазор мухлисо ҷойгир мешавад. ман медонам ки чӣ гуна эҳсос дорад танҳо будан. ман медонам ки дар байни одамо будан вақта танҳо ҳис кардан чӣ гунае. яъне ки ман метавонам ки дар байни миллионҳо одамо бошам, лекин ба ҳамаи нигоҳ накарда ман худман танҳо ҳис мекунам. духтари дӯстдоштае ки ба хотири ӯ репер паси панҷара нишаст, духтари мӯҳсиёҳ Женева. яъне ки ин духтар маводи мухаддир истифода карда ба репер хиёнат мекунад. тирамоҳи соли 2016 репер ӯра латукуб мекунад ва арӯсаш боша дар политсия заявление менависонад. ҳолата чӣ якбора баъдтар мекард ки ӯ духтар дар политсия мегӯяд ки ҳангоми латукуб кардан ӯ ҳомиладор буд. ба ғайр аз латукуб кардан гӯё ки репер ӯра асир қабидагӣ боша ва худи репер боша ҳамаи суханҳоро рад мекунад.
бисёри фанатои репер хеле ҳам бад қабул кардан ин духтара ва во фикр мекунанд ки духтар и репера тӯҳмат кардагиай ва ҳама доказательствои ӯ сохтаай. ӯ аз репер ҳомиладор нест. баъди марги репер фанатои ӯ ҳаёти духтара ба дузах мубаддал мегардонанд ба тавассути социални сето. ба зиндагии душворона ҳамроҳи репер нигоҳ накарда духтар менависонанд ки баъди аз даст додани ӯ хеле ҳам дар ғам фурӯ рафтагиай. баъдан дар интернет хабар мебарояд ки духтар ҳомиладорай. модари репер сурати ӯзира паҳн карда дар тагаш менависад ки ӯ ба мо тӯҳфа гузошт, яъне ки кадом духтар ҳомилаай, аниқ кардагӣ нестай, лекин иш аниқай ки и арӯси пешинаи репер нест. баъдан намояндаҳои репер тасдиқ мекунанд ки ин духтар бо номи Genesis Sanchesай. худи музикант медонист ки падар мешава, лекин намехост ки дар байни ҳамагон ира ошкор кунад. арӯси американский репер XXXTentacion баъди 7 моҳи марги ӯ ба ӯ писар таваллуд мекунад. писарчара Гикюм ном мегузоранд ё ин ки просто Юм. ба гуфти суханои худи духтар номи писарчара интихоб кардагиай худи Extension. бале, агар хел нигоҳ кунем, кӯдак ба худи Extension монандай. фанатҳо бовар доранд ки писарчаам дар оянда сароянда мешавад ва ҷои падарша ишғол мекунад. ягона шахсое ки аз як тараф барои ман ҳамчун такягоҳ ҳисоб мешаванд ва ҳамавақт мара дастгирӣ мекунанд, иш шумоем бачаҳо. ва ман намехоҳам ки ира мухлисо бугум. ман ира нағз намебинам. ман мехостум ира ном бугзорум оила. ма ба шумо дил бастагим бачаҳо. шумо ба мисли ки оилаи маен. 18 июни соли 2018 Extension аз олам мегзарад. репера мепаронанд дар Флорида. политсияи округи Броуард тасдиқ мекунанд тирпаронира ва баъдан марги Extension. қотилон баъди куштор аз мошини репер сумкаи Луитона гирифта аз ҷои ҳодиса ғайб мезананд. аз кома нобаромада музиканти 20 сола аз олам чашм мепӯшад. 18 июн музикант аз хонаш ба банк равона мешавад, то ки пеш аз ба мағоза рафтан пул снимат кунад. баъди пул гирифтан аз банк аз думи ӯ равона мешава як внедорожники сиёҳ. дар ин внедорожник равона мешиданд 4 ҷавоне ки айни замон шумо дар экран мебинед. 15:30 репер ба магазин ворид мешава бо ҳамроҳи рафиқи худаш. баъдан яке аз қотило вориди магазин мешавад, то ки боварӣ ҳосил кунад ки аз BMW маз худи Extension баромадагиай. баъдан дигар рафиқони қотил аз мошин баромада ба тарафи магазин равона мешаванд ки дар оҷа маска мегиранд. баъди ним соат репер аз автосалон баромада ба тарафи BMW сиёҳ i8 равона мешавад. вақте ки репер ба мошини савор мешава мехоҳад ки ҳаракат кунад, внедорожник сари раҳи ӯро мегирад. дар аввал ба назар мерасад ки шахсое ки аз внедорожник фаромаданд просто ғоратгар буданд ва аз репер талаб карданд ки ба ӯ чизе ки дора бита. дар кадр дида мешавад ки камтар муноқиша байни ӯ мерава ва яке аз шахсҳо ба тарафи репер тирхолӣ мекунад. дар ин ҳолат рафиқи репер аз ҷои ҳодиса, яъне ки аз канори рафиқаш ғайб мезанад. баъдан яке аз қотило аз дохили мошин сумкаи Луитона гирифта ва мошини худшон савор шуда аз ҷои ҳодиса ё ҳам ғайб мезананд. баъди тирхӯрдан репера дар ҳолати хеле ҳам вазнин ба беморхона мебаранд, лекин баъдан аз кома нобаромада ӯ мемрад. шахсое ки ба ӯ ҳуҷум карданд ба гуноҳи куштор гунаҳгоршон мекунанд, лекин шахси парондагӣ то ҳол гуноҳа ба кала намегирад. суруди репер аз ҷои 52-ум дар ҷои якум мехезад баъди маргаш, яъне ки якумин репере ҳастад ки баъди маргаш аз зинда буданашда бештар машҳур мешавад. дастаи репер бо сардории модари худи репер, яъне ки Клеопатра, шурӯъ мекунанд бо баровардани чизҳое ки худи репер успед кардагӣ набуд дар вақти зинда буданаш. трек, албомҳо ва ҳатто мерчи ӯра. бале, ҳамаи чизҳо хеле ҳам хуб ба савдо рафтанд. баъдан оғоз мешавад коллаборатсияе ки дар вақти зинда будани худи репер набуд. мумкин аст ки Клеопатра якумин зане шавад дар рӯйхати Forbes ки баъди марги фарзандаш дар ӯ пул кор карда боишидагиай. то айни замон модари ӯ давом метад дар марги фарзандаш пул кор карданда. шумо чӣ фикр дорен оиди чунин рафтор? дар комментария бинависен. модаре ки фарзандша аз хона пеш кард, модаре ки дар вақти хурдсолиш вақт ҷидо намекард барои тарбияи ӯ, баъди марги ӯ аз ӯ сӯистифода мекунад. ман фикр мекунам ки фанатои Extension набояд мерчҳои ӯро баъди маргаш бихаранд, яъне ки модарша бояд кӯмак накунанд ки дар марги ӯ пул кор кунанд, не ки ӯ ин кора аз ишқшон нисбати худи репер мекунанд. иша фикр намекунанд ки модараш ӯро истифода бурда истад. ва ҳамчунин бародаро фаромӯш намекунем ки мо канали нав дорем, дар оҷа
ҳолату воқеаҳои хеле ҳам даҳшатноке мебарояд ки асоси воқеӣ доранд ва хеле ҳам пурпечутобанд. ҳолатҳои реалие ки аз любое кино дазураед. ссилкаи канал дар подсказкаи болои видео ва дар описанияи ана ҳамин видео ва дар комментария ҳам мемонам.